رویخط بعد توی در دولت‌های خارجه. даъватнома дар тӯи 150 кас да даъватнома додем. 135 кас дар тӯи ҳузур шед. Беҳтарин. тӯҳфаҳо 130 та. аз 135 та 130 тӯҳфа. беҳтарин. ошнон шавад. раҳмат барои дастгириятон. анака رویخط در توی خدمات تاجیکا. ин рӯйхати баъди тӯй. даъватнома 250 кас да даъватнома додем. омадагиҳо 605 кас. мошоалло беҳтарин. тӯҳфаҳо 60 дона. 605 кас 60 дона тӯҳфа. ҳеҷ гап не, тӯяку мегузара. мо ҳам баъд ки рафтем инчунӣ мебирем. ана ҷои қызиқиш ине ки чизҳои гумшуда дар тӯй. ана биёву бигӣ 25 та дастархон, 45 та лалӣ, 20 коса, 2 та калуч, иринкаи холи арӯс, тиёқи моми арӯс, сепичкаи хоҳари дугонаи арӯс, камерачира зайратникша, стили орзуқи очи арӯса, чилапчи дастрӯғанрезонака, холодильники ҳамсояра, дуйҷоки раиси маҳаллара. ман ҳайронам амида. ҳами дар тӯи ҳами чизҳоро кӣ медоза? ё чӣ хел гум мешаванд? ҳамо қадар одама.